нақшаи маркетинг ё нақшаи ҷубронӣ ширкати атомӣ формула ва рақамҳо нест. ин таҷассуми тафаккури миллии кореягиҳо, рӯҳияи кӯмаки ҳамдигар, меҳнат ва дилсӯзӣ мебошад. тамоми фалсафаи ширкат ба маънои он фаро шудааст, ки шумо барои чӣ кор мекунед, чӣ гуна шумо дар бораи худ, ҷони худ, наздикон ва ҷаҳону гидру атрофатон ғамхорӣ мекунед. барои чӣ зиндагии шукуфон чӣ қадар ба шумо лозим аст. бинобар ин атомӣ дар назди худ вазифаи умумиҷаҳонӣ гузоштааст, ки чӣ тавр онро ба даст орад, то ин ки на танҳо аксарият, на танҳо чанд нафар пул кор кунанд. ширкат сохтори бинариро интихоб кард, зеро он роҳи ягона барои одамони оддӣ барои муваффақ шудан ба муваффақиятҳои нисбатан зуд ва ба даст овардани даромади устувор мебошад. сохтори дуи маънои онро дорад, ки дар зери як шахс шумо метавонед танҳо ду нафарро пайваст кунед, ки шохаҳои чап ва ростро ташкил медиҳанд. боқимонда шумо метавонед танҳо дар амиқтар пайваст шавед ва шарикони поёнӣ кӯмак кунед. аз ин рӯ вазифаи шумо ин аст, ки барои тавоҷуҳи филиалҳои худ кӯшиш кунед, шариконро оқилона тақсим кунед. дар атомӣ сохтори шумо ба таври беохир афзоиш меёбад. шумо новобаста аз он, ки аз дастаи шумо шарикон даъват шудаанд ва дар кадом умқи онҳо шумо барои тиҷорати одамон даромад мегиред. атомӣ ҳаққи дохилшавӣ нест, бастаи тиҷоратии ибтидоӣ нест, пардохт барои ҳисоби шахсӣ нест, уҳдадориҳои харидани маҳсулот барои гирифтани даромад нест. хонаи худро ба анбори молҳои нолозим табдил надиҳед. эҳтимол шумо мепурсед, ки пул аз куҷо меояд. агар уҳдадориҳои хариди ҳама чиз оддӣ набошад, ширкат худро бо маҳсулотҳои баландсифат ва нархҳои дастрас нишон додааст. атомӣ дар соли 2019 дар рейтинги ҷаҳонии ширкатҳои фурӯш мустақим бо гардиш аз $3 миллиард аз ҷои 20 ба 11 боло рафт. аз он метрҳои тиҷоратӣ фаъол болотар аст. ба шумо лозим аст, ки ба сабти ном кунед, хариди аввалро анҷом диҳед ва ба кор шурӯъ кунед. соати мо 9:30 духтаро. имрӯз рӯзи шанбе. настякати ҳусейнҷон барои давидан рафта истоданд. ҳусейнҷон мусобиқа меравад ҳафтаи оянда. барои ҳамин Настя хоҳиш кард, ки якҷоя даванд. Только посильнее закройте, чтобы оно не разлилось. Да, до конца закрыла? Нет, у меня папа. Настяям сила воля дорад, ҳусейнҷонам ҳамин хел, яъне ки мақсад гузоштагӣ ҳастанд дар наздашон. ана ҳамин ҳар саҳарӣ медаванд. дигаро фарзандо дигарош хоб ҳоле. имрӯз рӯзи шанбе. ман иноям гуфтам, ки хоб кунед соатҳои 8:30 медавед. не, мо бояд саҳарӣ давем, гуфта давидани буромад. ассалому алайкум тамошобинони азиз, субҳи ҳамагитон ба хайр бошад. инҷо ман субҳи содиқкати каша омода кардам. аллакай группаҳом ба обучение гузаронда истодам. барои онҳое ки мегӯянд, ки ман кӯдаки майда дорам, кор кардан наметавонам, духтаро, ана ҳамин ман хай фарзанди калоним аллакай баркамол аст. 7 кӯдаки хурдсол дорам, бачаҳои фарзандои хурдсол дорам. бо кор мекунам, активно дар группаҳо саволу ҷавоб мекунам ва шуморо низ ба кор даъват менамоям. Хочешь нам хлеб с икрой сделать? Придёте, сделаю. духтарои азиз, инҷо пироги оддӣ омода кардам. нектаринкати нектарина заморозит кардаги будам ва ҳозир бурида дарунаша мебинем. инҷо бошад оши хеле сафед тайёр кардам. бачаҳом оши сафеда дӯст медоранд барои обед. ана духтарако, чуть-чуть поближе сделай. ана духтарако, нектаринкати пирог, қабатҳояш пухтагӣ, чормағз кати беҳад болаззат.
Ничего. Настя, мешает раздавание интернета? Мама сказала, отключить интернет у нее. Теперь нужно интернет такой сразу все. Вам нужно тикток. Ладно, давай мы сейчас будем делать. Стой, там снимается, не читай. Я на паузу, давай просто. Нет. Нет, еще Хасан. А почему вы дневник не записываете? Мы забыли. Вы каждый раз забываете? Да. Ну, я зайду в электронный дневник и буду вам каждый раз говорить домашнее задание, тогда чтобы вы не записывали и так вот не было. В ваш. А? Да, в электронный учитель обязан писать, там директор проверяет. Потом. Правильно. Директор потом проверяет. Ты знала, Хабиб Турмагомедов, да, нет, и Путин до 6 класса учился на двойке и тройке. اینجا با شادخانه مادرم مهمانی آمدیم و ساجیده برای ملکه انا میخیل پدیلکای تیرماهی تیار کرد. تماشابینان گرامی، من گروپای کلینسکی چت کشادگی هستم. آنهایی که میخواهند درباره محصولات ها معلومات گیرند درباره محصولات های شرکت اتمی، مرحمت به گروپای کلینسکی چت من پیوست شوید. در یکم کامنتاری закрепленно میکنم، پیوست شوید، معلومات گیرید. اگر خواهشی کار کردن داشته باشید، مرحمت نامنویس شده با ما همکاری کنید. زندگی بیداری است یا خواب رویاست، زندگی هستی یا پنداری بودن، زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن، زندگی بیداری شبهای تار است یا شکر خوابی سحرگاهی جوانی، زندگی اندیشه امروز و فردا
ندانم زندگی چیست. این سوالی که برا صدها جواب است. من ندانم زندگی چیست. این سوالی که همیشه به جواب